ҳамдӯрон азиз, салому алайкум. 21 октябри соли 2024 мебошад. қарор дорем дар деҳаи Чорбоғи, ноҳияи Варзо, боғи ман. имсол ана ҳамин ангурҳоро ман ҳамин ангурҳои аватарро, кишмиши аватар мана ана ҳаминро ман ба фурӯш мемонам, чунки мехоҳам ду қаторашро канам ҳамин заминро. инҷо ниҳолхонаи шафтолую, себу дигар ниҳол кунам. аз ҳамин сабаб ана ҳамин дарахтҳои калонро мефурӯшам. решаашон бақувват аст. ана мавиз шудааст, якам мавиз мехӯрад дар танаашон. ман ҳамин ҳамин кишмиши аватар манаҳо унҷо ҳаст. ҳамин калонҳоро мефурӯшем. ҳам мавизаш, ҳам чизаш. ҳам мавиз шудагиё, ҳам ангур худаш. ангури тоза дорад, ҳам мавиз дорад. ана мавизаш бинед, чанқа ана уже мавиз тапа тайёр шудагиа. ана ҳамдӯрон азиз, кадоме мехоҳад ки бо решааш аз замин канад, ман да занг мезанад, ман равон мекунам пеши акаи Раҷаб. аз ҳамин заминаш канда хуш карда канда мегирад. ҳай мумкин 20, мумкин 30, мумкин то 50 бошад. 50 дона бошад, не? 30-40 та. ду қатор мечунем. ду қаторашо нест мекунем. ду қатор да мешавад. ана ҳамдӯрон азиз, кадоме мехоҳад аз ҳамин дарахтҳо, лекин ин қоматаш рост нест. қоматаш ани хел хай худатон рост мекунед дар хонаотон. ин чайлов да мешад, асобина чайлов да зурад. решаҳошон бақувват. ҳамдӯрон азиз, марҳамат муроҷиат кунед. ман равон мекунам шуморо пеши акаи Раҷаб, буғи ман аввали декабр канда мегиред. дар панҳои худо бошед.